ҳисобида мешавад, ки технологияи автоматикӣ танҳо дар соли 1931 пайдо шудагист, ки яке аз аломатҳои асри ҳозиразамон ба ҳисоб меравад. Лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, ин технологияра ҷаҳон аллакай дар асрои аввали солшумории мо дидагиянд. Албатта дар Гретсияи қадима марказҳои савдои имрӯзаи мо набуданд, лекин дар баъзе храмҳо дарҳои автоматикӣ мушоҳида карда мешид. Ҳамин тариқ во мӯъҷизаи худованда мехостанд, ки ба мардум нишон буданд. Ва ҳоло гап мезанем, ки дар ӯ асрои қадима чӣ гуна дарҳои автоматикӣ дар храмҳо кор мекарданд. Вақте ки одамо ба назди дари храм ҳозир мешуданд, махсус одам вобаста шудагӣ буд, ки оташ даргирон мекард дар махсус зарф. ӯ ин корро барои чӣ мекард? Оташе ки ӯ даргирон кардагиай дар махсус зарфе, ки дар поёни дар зери замин ҷойгир карда шудагӣ буд, давлени баланд мекард. Об гарм шуда аз уҷа пар ҳосил мешид ва об аз зарфи бологӣ ба зарфи поёнгӣ мехамбид, ки ин зарф дар ҳолати вазмаш зиёд шудан ба поён мефаромад, ки дар натиҷа дар кушода мешуд. Вақте ки оташ дар махсус зарф хомӯш мешид, об ба ҷои аввалаш бармегашт, ки дар натиҷа давлени нобуд мешава ва дар пӯшида мешуд. ин ба мисли системаҳои гидравликӣ ба ҳисоб мерафт. Лекин мутахассисо мегӯянд, ки чунин дарҳо на он қадар машҳур буданд дар ӯ вақт, барое ки истифода бурдани чунин дарҳо удобна набуд. хеле ҳам дер кушода мешид ва хеле ҳам дер пӯшида мешуданд. барои тасаввур кардан як чанд соат дар кор буд, ки чунин дарҳоро кушоӣ ва ин протсесса манъ карда намешид. аз ҳамин хотир чунин дарҳои автоматикӣ танҳо як чанд маротиба дар рӯз кушода ва пӯшида мешиданд. агар бихоҳӣ чунин дарҳоро бисёр букшоӣ бупӯшӣ, бо ягон кас дигара бояд вобаста кунӣ, ки брава аз кӯҳ ҳезм бикашад. да Винчи ягона шахсе набуд, ки мехост одамо дар зери об нафас бикашанд, лекин ӯ аввалин шахсе буд, ки махсус асбоб тайёр кардагӣ буд барои дайвинг, яъне ки шиноварроии зериобӣ. конструксияи ӯ сохта шудагӣ буд аз трасникҳои трубка ва пӯст, ки дар охиршон калсоҳои оҳанӣ насб шудагӣ буданд, то ки дар зери об дар таъсири давленияи об вайрон нашаванд. соли 2003 дар асоси технологияи ёддам аз тарафи Ҷеки Коллинс махсус ҳамихел асбоб барои шиноварӣ сохта мешавад, барои махсус телешоу дар бораи да Винчи. ва дар ин конструксия истифода мешавад пӯсти хук, турбаҳои бамбукӣ ва пробкаҳои шиноварӣ, ки албатта бародаро мумкин шумо ҳайрон шед, не ки чунин конструксия ба кор меравад. а дар дигар расмҳои да Винчи нишон дода шудагиай махсус палтоҳое, ки ҷебакҳо доранд аз пашм барои нигоҳ доштани ҳаво ва махсус зарфҳо доранд барои пешоб кардан, то ки мисол агар мегирем шиновар дар зери об хунук бихӯрад, шарт набуд ки ба берун барояд ва дами ягон дарахт будава. метавонист ки дар дохили ҳамон палто оби зиёдатии баданша хориҷ кунад. оё дар шумо ҷолиб ҳастаи донистан дар бораи дигар ихтирооти да Винчи? барои он хотире, ки дар асрои пешина ӯ бисёр чизо ҳам ихтироъ кардагӣ буд, ки хеле ҳам ҷолибанд. албатта агар ки шумода интерес небоша, мо дар ин бора гап мезанем. ва пеш аз давом додани видео мехоҳам як ихтироъоти дигари замонавиро бугум, ки шумо метавонед дар ин сум кор кунед. барои корро анҷом додан танҳо ба сандаае, ки ба ссилкаи дар зери комментария закри пичида даромада регистратсия кунед ва дар сайт бинед, ки ба наздикӣ кадом намуди спорт, бозӣ ё ин ки ҷанг дорад. метавонед дар бозингар ё ин ки ҷанговари дӯстдоштаи худтон пул кор кунед. ба ссилка даромада дар сайт регистратсия кунед ва агар ки шумо регистратсияро буд карден, дар вақти полни регистратсия кардантон метавонед ки ба промокоди канал бонус ба даст биёред ва пурратар карда мефаҳмонам, ки ин бонуса чӣ гуна шумо ба даст оварда метавонед, барое ки дар видеоҳои пешина аз комментария хондам, ки баъзе одамо намефаҳманд. мисол мегирем, агар ки 1000 рубл дар балансат мондӣ, 1000 рубл бонусут метад. ҳамин хел то 6500 рубл, мисол 6000 рубл монди, 6000 дига бонус метад, ки бонус барои бозӣ кардан аст. ва агар ки ту монди дар ягон бозигар ё ин ки дар ягон ҷанговар бурд кардӣ, бурди кардагита албатта ту метавонӣ бигирӣ. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария закри пичидагӣ. давом метем дар бораи ихтироъоти да Винчи. антенна винт ира мо метавонем ки ҳамчун вертолётҳои ҳозиразамонаи худмон бинем. да Винчи истифода кардагиай принсипи винт Архимеда бо вертикални ориентатсия. ва ин конструксия иборат буд аз роторе, ки тақрибан диаметраш 4 метра дар бар мегирифт. аз хотире ки дар ӯ вақт на он қадар технология пешрафта шудагӣ буд, да Винчи ҳисоб мекард, ки барои ба кор бурдани чунин конструксия қувваи одамизод дар кор аст. яъне ки агар одамон метавонистанд ки ба қувваи худшон чунин аппарата чарх бизанонанд,
این аппарат метавонист ки парвоз кунад. баъдан дигар одамо ба хулосае омаданд ки чунин аппарат парвоз карда наметавонад. лекин чӣ хеле ки мо шумо дар замони ҳозира мебинем, албатта чунин аппарат метавонист ки парвоз кунад. танҳо ба ҷои қувваи одам мо метавонем ки дигар агрегатора истифода барем ба мисли мотор. яъне бардору розиш ин тасаввур кардан ки чӣ гуна фикрҳои давинчи метавонистанд ки дар замон сафар кунанд. яъне ки чӣ гуфтанем ма ба ин гапам? бале давинчи наметавонист дар замон сафар кунад, лекин фикраш чӣ қадар пеш буд аз дигар одамо. чизҳое ки дар сари ӯ меомад ва ӯ идеяи худша пешниҳод мекард, аллакай дар замони мо амалӣ гаштагиянд. аҳсан. бале барои парашют сохтан мо метавонем раҳмат бигем ба ихтироъкори фаронсавӣ Себастьян Ленормано, ки ихтироъ кардагиай парашюта дар охири асри 18. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда дар бораи чунин аппарат давинчи аллакай фикр кардагӣ буд хела ва хела пеш. бале конструксияе ки давинчи пешниҳод кардагӣ буд ба мисли парашютҳои имрӯзаи мо набуд. лекин мо метавонем ки ира парашют бигем, барои чӣ ки и идея буд ва парашютҳои имрӯзаи мо ҳам ба ҳамин монанданд. оддӣ карда гап занем, и ба як палаткаи хеле ҳам калон монанд буд. парашюти давинчи иборат буд аз чӯб ва матоҳ ба монанди пирамида. дар нигоҳи аввал ба назар мерасад ки чунин парашюта истифода карда мешид, лекин на аз баландиҳои хеле ҳам калон. ахиди давинчи боша мегуфт ки ҳар одам метавонад ки аз чӣ қадар баландӣ мехоҳад парвоз кунад бе ягон осеби ҷисмонӣ. оё мешавад ба чунин конструксияи давинчи парашют бисозӣ ва бе ягон осеб парвоз кунӣ? агар ки шумо ҷавоб шаyd наёфта бошен, агар ёфта бошен дар комментария бинависен, леки ман дар ин саволи додагии худам бо худам ҷавоб мегӯм. соли 2000 парашютист Адриан Николас мувофиқи нақшаҳои давинчи парашюти ӯра месозад ва аз баландии воздушни шар парвоз мекунад. натиҷаи парвоз чӣ гуна шид? ӯ ба хулосае омад ки парвоз аз парашютҳои савремени сабуктар ва плавнитар, лекин ба замин нишастан каме хатарнокай. ба чӣ хотир ки парашюти давинчи тақрибан 90 кило вазн дорад. аз ҳамин хотир ҳангоми ба замин фаромадан камтар душвортар, ҳатто барои парашютистои таҷрибадор. бале ин кора фаҳмида мешавад аз чӣ хотир ки давинчи танҳо идея пешниҳод кардагӣ буд. ӯра ягон бор санҷидагӣ нестай. ӯра санҷидан дар кора, тестироват кардан дар кора чандин бор ва хатогиҳора бартараф кардан дар кора. лекин иштам метавонем ки Леонардо да Винчиро аҳсан бигем. барои чӣ хотир? ҳозир мумкин шумо фикр кунед ки ӯ аппарати ӯра бию чӣ хеле парашютай ба мисли пирамида ӯри ай тахтаулата. гап дар инҷа нестай бародаро. гап дар онае ки меган ку ту велосипед ихтироъ накамада, ту ягон чизи зур ихтироъ кӯ. ин чӣ маъне дорад? шахси велосипед ихтироъ кардагӣ ин одами ягон парастой нестай. лекин дар ҳолати ихтироъ шидани велосипед, ту велосипед ихтироъ кӯ, ту ихтироъкор нести. ихтироъкор ҳамун шахсе ҳастай ки чизи набудагиро ихтироъ мекунад. ӯ мардак дар он вақт ихтироъ кард чизеро ки набуд дар сари ягон кас ва фикрам ба хел намеомад. ҳозир агар ки шумо бигӯед ки ман мошин ихтироъ карда метавонам, шумо ихтироъкор нестед ва шумо ихтироъкор ба ҳисобам намерем. барои чӣ хотир ки мошин аллакай ихтироъ шудагиа. ихтироъкор ҳамун шахсеро меган ки чизеро месоза, идея пешниҳод мекунад ки нест, умуман нест. ва бале ҳозир нагӯед шумо ки дар дунё дигар чизе намондай ки накарда бошанд, ҳамаи чи ҳастай. ҳастай бародаро, ҳастай чизе ки ҳеҷ кас ихтироъ кардагӣ нест. як чизи оддӣ мегем, ҳозир барои ҳамаи шумо хандоварӣ ба назар мерасад. спиннер чие? ягон як чизи но дар кори, як чизи нолозима, лекин ҳамун пешакӣ ихтироъ шудагӣ набуд. китайсо ихтироъ кардан, дар ӯ миллиард кор кардан. бале чизи нолозима, но одамо кор кардан. анам одама ихтироъкор меган. чизеро сохт ки набуд, зато дар чизи сохтагии худаш муваффақ шид. мақсадаш сум кор кардан буд, кард. биёен як тест мегзаронем. дар комментария бинависен ба фикри шумо кадом чизе ҳастае ки дар замони имрӯзаи мо ба кор мераванд, лекин то ҳоло ихтироъ шидагӣ нестае. метавонед идеаҳои худтона дар комментария пешниҳод кунед. мумкин е дар байни шумо олӣ мебошад ки ҳеҷ кас ба қувваи ӯ бовар надорад ва дастгириш намекунад. аз ҳамин хотир ӯ истеъдоди худша дар ҷаҳон пешниҳод карда наметавонад. марҳамат дар комментария бинависен. агар ки идеяи шумо дастойнӣ боша, дастгирида дигарро дастгирӣ мекунанд ва идеятона пешниҳод кунед. на ҳама кашфиёти давинчи барои фоидаи одамизод буд. ин аппарати ӯ сохта мешавад ба монанди сангпушт ки дар дуруш ҷойгир карда шудагиай махсус яроқ барои паронидани снаряд ба тарафи душман. болои аппарат пӯшонида мешавад аз чӯб ва аз болои чӯб боша махсус пластинаҳои оҳанӣ барои ҳифз кардани хиди конструксия. ва ин танкаи ӯ боша ҳаракат мекунад ба ёрии
4 марди бақувват. Албатта ки ӯ вақт муҳаррик набуд, лекин дар ихтирооти ӯ як чизи хеле ҳам ғайриоддӣ аст. Шестерёнкҳое ки ҳангоми чарх задани одамои дуруни ӯ бояд ба ҳаракат бидарора чархҳои хиди танкара наоборот мондагӣ аст. яъне ки чунин танк суръатша баланд кардан не, аз ҷош ҳаракат кардан наметавонист. наход ки як олими калон ҳамин хел хатогии кӯдакона кунад. не бародаро, мутахассисои имрӯза ҳисоб мекунанд ки Леонардо да Винчи чунин хатогиро қасдан кардагӣ буд. барои чӣ? барои он хотире ки мабодо агар конструксияи ӯ, чертёжҳои ӯ ба дасти одамои нолозима бираса, ӯ натонанд иро сохта. иштам аҳсан, маладес. ва мувофиқи разработкаи да Винчи соли 2010 як гурӯҳи инженерро ҳамин танка месозанд ва ҳатто чунин танк дар яке аз бозиҳо истифода мешавад, бозиҳои компютерии ҳозиразамонаи хидмон. ки угадад карда метавонад ки дар кадом бозӣ ай? фикротна дар комментария бинависен. акнун боша ихтирооти да Винчиро мегзорем ва мегзарем ба Верона Александрийске ки дар бораи ҳаёти ин олим тақрибан ҳеҷ чиз маълум нест. ҳатто рӯзи таваллудшам аниқ нест. тақрибан ба дунё омадагӣ байни асрҳои 1 то 4. ӯ муаллифи хеле ҳам китобҳои бисёр ба ҳисоб меравад ки миқдори зиёди китобҳои ӯ гум шудагианд. Герон дар китоби пневматика як қатор асбобҳоеро нишон додагиаст ки ба қувваи ҳаво ба ҳаракат меоянд ва дар миёни ӯ ҳамин хел асбобай бо номи эолибл, шаре ки дар болои оби ҷӯшомадагӣ чарх мезанад. яъне ки ҳозир шумо фикр мекунед ки чунин асбоби ӯ барои чӣ лозим буд? ин шахсе буд ки қувваи гармиро ба қувваи чархзананда мубаддал гардондагиай. яъне ки Герон ҳамун шахсие ки дарҳои автоматикиро ихтироъ кардагиай. яъне ки ҳамин дарҳо дар асоси технологияи ан ҳамин одам кор мекунанд. Патара ин шаҳри қадимаи Ликии ҳаст ки дар территорияи Турсияи ҳозира қарор дорад. ҳисобида мешавад ки асосгузори ӯ писари худои Аполлон аст бо номи Патар. якумин изҳое ки аз вуҷуд доштани одамизод шаҳодат метад дар ин территория мувофиқи маълумотҳои археолого и дар асрҳои 7 то эраи мо ба ҳисоб меравад. дар инҷа соли 270 то асри мора ба дунё омадагиаи Николай Чудотворец ва дар ин шаҳр хеле ҳам сохтмонҳои ғайриоддӣ боқӣ мондагиае ки сивилизатсияи қадима сохтагианд. мисол мегирем Триумфалная арка, Каримский храм ва Некропол. лекин дар инҷа аз ҳамада чизи ҷолибаш чизе аст ки археологора хеле ҳам ҳайрон карда. ман фикр мекунам ки шуморо мози ҳайрон мекунад. яъне ки турбае ки шумо мебинед, ин турба аз кӯҳ ба деҳа об меовард ва ин турба чӣ хеле ки дидестен шумо аз санг сохтагиае ва ягон чакраи об аз дохили ин турба ба замин намерехт. дар инҷа симин истифода шудагӣ нестад. дар инҷа дуруни турбада оҳан мондагӣ нестанд. чӣ гуна? яъне ки кусоки санга пай дар ҳам мондагианд ва дохили санг боша сурох кардагиае. ба воситаи ин об меоварданд ба деҳа. авози баъзе одамо боша ариқи пишти хонашона тоза намекунанд ва меноланд ки об нест.